салом дӯстон, дар ин видео дар бораи интихоб кардани мавзӯъ барои ютуб канал гап мезанем. аввал ба канал обуна шавед, лайк ва зангуларо пахш намоед ва ҳатман ин видеоро ба дӯстон ва рафиқоне ки онҳо ҳам дар бораи ютуб ё пеш бурдани канал як шавқ доранд, ба онҳо падилитса кунед ва барои дастгирии канал бисёр ёрдами хуб мешавад. пешакӣ раҳмат барои ҳамаи ин корҳое ки гуфтем. ва инак дар ютуб ҳар кас метавонад ба коре ки дӯст медорад оғоз кунад. ҳамаи шумо медонед ва аз он пул ҳам кор кунад ҳатто. аммо пеш аз он ки шумо видеои аввалро мебароред, таблиғ яъне анализро оғоз кардан дар кор ва бисёр чизҳои дигарро ҳам ба инобат гирифтан дар кор барои мавзӯъ ва лоиҳаи оянда. дар ютуб даҳҳо самтҳои умедбахш мавҷуданд ки шумо метавонед пеш баред. ва мо барои шумо рӯйхати нишонаҳои гаронтаринро дар ютуб омода кардем ки шумо ҳоло онро ишғол карда метавонед. гаронтар яъне чизҳое ки чӣ хеле ки мегӯянд пул кор кардан аз просмотр, лекин инҷо бисёр як элементҳои бисёр мавҷуд аст дар ин бора. дар видеоҳои оянда мо ҳамаи онро гап зада мебароем. нашрҳо зиёданд ва темаҳое ки бояд пешкаши шумо гардад зиёданд. барои ҳамин аз ёдам бароред подписатсия кардан. ва инак маслиҳатҳои муфид дар бораи интихоб кардани мавзӯъ. ҳоло дар ин видео 6 мавзӯъро пеши шумо меорем. ин 6 мавзӯъ, вале мавзӯъҳо хеле зиёданд. даҳҳо ва садҳо мавзӯъ ҳастанд ва ин видео қисми якум аст. дар қисми ояндаҳо ҳамаи онро гап мезанем бо як шарҳдиҳии дигар, бо як элементҳо. ҳатто инҳо ҳам бояд может быть такрор шаванд. барои ҳамин бодиққат бошед ва ин видеоро ба касоне ки дар бораи ютуб ҳам шавқ доранд ё ки мехоҳанд ютуб канал пеш барад, падилитса кунед ва каналро дастгирӣ кунед. пешакӣ раҳмат. ва инак якум мавзӯъ ин мошинҳост. яке аз мавзӯъҳои серталаб ва рағбатпазир мебошад. аксар вақт блогерҳо дар бораи баррасиҳо, хабарҳои охирин нархҳо, навгониҳо сухан мегӯянд. шумо ҳаматон медонед, мумкин ки бисёр ин каналҳоро тамошо ҳам карда бошед. дар ин ҷо бисёр мавзӯи хуб хабарҳо барои мошин, чӣ модели нав аз кадом марка баромад ва мо ҳам медонем ки каналҳое ки рафта мошинбозорро сёмка мекунад бисёр аст. лекин ин як самти ин мошинбозор як самт аст ва дар мошин ҳам хеле ва хеле бисёр аст. чӣ хеле мегӯянд ин як дарахт шохчаҳои бисёр дорад ва ӯро худатон ҳам фикр кунед. бисёр метавонед ки дагадатса кунед дар бораи чӣ ва чӣ хел ҷолибтар кардан мумкин аст ин каналҳоро дар бораи мошин. якум мошин. дуюм бозиҳо. инҷо бозиҳои компютерӣ дар назар дошта шудааст, чунки дигар бозиҳо ин шоу як дигар мавзӯъ аст ки дар бораи ин ҳам гап мезанем дар оянда, дар қисмҳои оянда. яъне бозиҳо, ин категория одатан сегменти ҷавонро ба худ ҷалб мекунад. дар ин ҷо дар бораи бозиҳо ва маслиҳатҳо гап задан мумкин аст. чӣ хеле ки мегӯянд let's play. ба забони русӣ як одаме ки бозиро мефаҳмад, метавонад мешинад ҳамун уровень ба уровень мегузараду маслиҳат медиҳад ки чӣ хел шумо ҳам осонтару тезтар ҳамун бозиро гузаред. лекин ин тематика дар дигар аллакай дар масалан дар русия ва дигар давлатҳо аллакай кӯҳна шуд, лекин ҳамун одамоне ки то ҳоло бисёр ба бозиҳо завқ доранд бисёранд, шумо медонед. барои ҳамин ин ҳам як тематикаи ҷолиб яъне ҳисоб карда мешавад. сеюм молия, финансы боз як мавзӯи хеле рақобатпазир ва дороиҳои баланд мебошад. аксар вақт дар ин категория шумо метавонед бо лексияҳо, дарсҳо ва тренингҳои гуногун вохӯред. дар ин соҳа ба даст овардани яъне як мухлисон, як тамошобинон
хеле душвор аст. Аммо агар шумо дар бораи молия, дар бораи як чӣ хеле мегӯянд инвеститсия завқ ва ҳавас дошта бошед, метавонед дар бораи ин мавзӯъ ҳам канал пеш баред. чорум блогҳои зебоӣ, бюти блоги мегӯянд. Дар ин мавзӯъ аксар вақт шумо метавонед видеоҳоро пайдо кунед, ки дар бораи асрори зебоӣ гуногун нақл мекунад, таблиғи косметика ва бисёр чизҳои дигар. Ин мавзӯъ бисёртар ба духтарон рост меояд. Агар моро духтаро тамошо карда бошанд, блогҳои зебоӣ ҳама вақт, яъне пеш бурдан мумкин аст. инҷо видеоро пешкаш кардани видео, гап дар он аст, ки чӣ хел шумо пешкаш мекунед, чӣ хел нақл мекунед дар бораи ягон асрори зебоӣ, дар бораи ягон косметика. Ва умуман на танҳо духтарон, балки писаронам метавонанд як шохчае, ки бисёр ҷолиб мешавад барои мардон, дарёфт кунанд. Барои ҳамин блогҳои зебоиро ҳам дар ин рӯйхат ҷо додем. панҷум, юмор, яъне ханда, ҳамун шӯхиҳо, аудиторияи мақсаднок, яъне бисёри хел аудиторияи бисёр аст, чун қоида ҷавон мебошанд. Ҳамин бисёртар, на танҳо ҷавонҳо, инҷо аз синну сол вобаста нест, ин гап дар чӣ хел пешкаш кардани ҳамун шӯхиҳои шумост. Аз ин рӯ дар ин мавзӯъ шӯхӣ ва саҳнаҳои ҳаҷвӣ сохтан мумкин аст. шӯхӣ ва саҳнаҳои ҳаҷвӣ шумо ҳамаатон медонед, ки чӣ хел мешавад. Як афанд, як анекдот, як маҳзака, бисёр ин ҳозир ҳамин одамони шӯхбисёранд метавонанд марҳамат як тематикаи юмор, тематикаи шӯхиҳоро пеш баранд. ва шашум, мусиқӣ. дар ин ҷо камтар эҳтиёт будан дар кор, чунки ин на дар бораи нашри асарҳои дигарон, яъне аз вай сарояндаҳои дигарро гирифта дар канали худ мепартоед ва инҷо метавонед, ки каналро маҳкам кунанд ва бисёр кору вай хатогӣ бисёр мешавад. Дар бораи инҳо ҳам гап мезанем дар видеои оянда. инак дар бораи мусиқиҳои дигарон не, балки дарк кардани истеъдоди худ мебошад. яъне шумо завқ доред ба ягон гитара, ба ягон доира, ба ягон навохтан, шумо метавонед, ё шумо метавонед сурудҳои муқова ин кавер мебошад. сурудҳои сарояндаҳоро шумо бо овози худ, агар шумо як маҳорати сарояндагӣ дошта бошед, метавонед кавер, яъне муқова карда дар канали худ нашр кунед. пораҳои асбобҳо ва ғайраро сабт кунед. яъне дар бораи асбобҳо, дар бораи навохтан як канали муфиде барои тамошобинон пешкаш кардан мумкин аст дар ин соҳа. ва инак ин 6 мавзӯъ буд ва як мавзӯи бисёр ҷолиберо, ки ба фикри манам ӯ кӯҳна намешавад ва ҳама вақт тамошобини худро меёбад, ин шарҳ додани маҳсулот. яъне видеоҳо бо шарҳҳои маҳсулот метавонанд хеле тамошобоб бошанд. яъне шумо чунин видеоҳоро ҳам боварӣ дорам дидаед. алгоритми ин видео чунин аст. мо маҳсулоти нави мудро тавассути интернет мехарем, кушодани маҳсулот ва баррасии онро дар видео сабт мекунем. видеоро дар канал ҷойгир карда дар тавсифи пайвандӣ шарикӣ мегузорем. ман ҳамин сеюм тавсифи пайвандӣ шарикӣ мегузорем, чиз медонам, ки ба бисёр одамҳо шарҳ додан дар кор. яъне партнёрские программы мегӯянд. яъне агар шумо фарқ надорад аз кадом магазини интернетие, ки агар шумо чизе харидорӣ кунед, дар он ҷо партнёрские программа ҳаст. агар кӯбед, меёбед. унҷода вақте ки шумо ягон чизро мехаред, шумо метавонед ҳамун як силка мегӯянд, силка ба шумо метиҳанд ва ҳамин агар маҳсулотро реклама кунеду ба ҳамун силкаи шумо ягон кас гузашта ҳамун маҳсулотро харад, ба шумо аз 2 то 10 ҳатто то 30% ҳам
яъне ҳамон маблағ метиҳанд. Барои ҳамин дар чунин видеоҳо якум метавонед шумо аз просмотр кор кунед, дуюм аз ҳамон партнёрские программа метавонед кор кунед. Инро агар сарфаҳм равед, ин ҳам бисёр як дар партнёрские программаҳо ҳам одамон бисёр пули калон кор мекунанд ва баъд онро мехаред ва боз ҳамон маҳсулотро агар танҳо барои видео кардан харидорӣ карда бошед, боз мефурӯшед ва яъне ҳичам набошад, шумо намесӯзед, аммо шумо як видео кардед, як канал барои канали худ як контент, яъне мавод омода кардед гӯем. барои ҳамин мана ҳамин абзор мегӯянд. Дар бораи абзори ҳам як агар ба шумо ҳамин кор ҷолиб бошад, ин ҳам метавонад як самти бисёр тамошобоб шуда метавонад. инак аз ин рӯйхат истифода бурда шумо метавонед барои худ як ҷои шавқовар пайдо кунед ва лоиҳаи шумо сазовори эътирофи мухлисон гардад. ҳатман дар ин ҷо шарти асосӣ ин аст. Ин шарт ҳатман аст. Агар шумо ҳамин шартро пешакӣ ба нақша нагиред, канали шумо ҳам бар худатон душвор аст ки пеш баред. Кӯшиш кунед барои лоиҳа мавзӯеро интихоб кунед ки ба шумо бештар писанд бошад. Албатта ин як шарти асосӣ аст. шумо дар бораи автомобилҳо завқ доред, мошинҳо завқ доред, ҳатман мавзӯи мошинро пеш баред. шумо дар бораи бозиҳо завқ доред, ҳар рӯз бозӣ мекунед, як программаҳои кое ки хеле ки ҳозир мо мисол навор гирифта истодаем, чунин программаҳо бисёр аст. гап зада бозӣ кардан мебиед ва молия, блогҳои зебоӣ, юмор, ҳамаи инора бисёртар худатон ташхис карда метавонед пешбарӣ кунед. ва инак дӯстони азиз, хеле ки гуфтем нашрҳои дигар дар оянда бисёранд. ба канал ҳатман обуна шавед. ин видеоро ба дӯстони худ, ба кадоме ки дар ҳамин бораҳо шавқу ҳавас дорад, падилитса кунед. ба канал дастгирӣ хуб мешавад. то видеоҳои дигар, хонаобод ва сарбаланд бошед.